ассалому алайкум мухлисои канали Сауду Тиҷа ва касабардури азиз хеле созаи хубен саломатиётон хубай настренотон созай гӯш кине ки дар ин рӯзон омада чирои кардагам ва чира гап мезанем. Мошини Toyota Verso ҳастай, мошини Toyota Avensis ҳастай, замини арзон ҳастай дар ноҳияи Данғара, хонаи арзон ҳастай дар шаҳри Бохтар, квартираи арзон ҳастай дар шаҳри Кӯлоб, шаҳри Ҳисор, шаҳри Турсунзода, шаҳри Бохтар, шаҳри Душанбе ва Россия бардури азиз. ай Россияам квартираи арзон рӯи кардаган дар ин видео гап мезанам ҳамаша. Қизиқи видео ҳамие ки як заминаи 30,000 сомон ва як комната квартира 98,000 сомонае. Дӯстони аз видео имрӯзаро то охиша тамошо кунем. Боварӣ дорам ки нархи навои хонаҳои имрӯза шумода маъқул мешавад. Агар он кас замин, хона, квартира, мошин дошта бошед, мефоратон ки тезтарак фурӯшам, дар номери ватсап бинависед, ман рекламаш мекунам. Мисли ҳар вақта дона лайкира бижиқен, касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунен. раҳмат мегӯям барои дастгиритон. мирим акӯс дӯстан. дӯстони азиз, ӯз я пашка гап мезана. баъд ами пашка гап задан ба квартираву хонаҳои арзонда мегзарем. ассалому алайкум дӯстони азиз. ширкати атоми корейская косметика ҳама занону духтарони тоҷикро ба кор даъват мекунад. кор дар ин ширкат беҳад осон буда, дар 6 моҳ як бор харид кардан лозим ва балҳои шумо намесӯзад. муддате ки шумо кор накунед, балҳотон ҳам хел меистад. бо вақте кора оғоз кардед, ҳамун рақамҳо боло рафтан мегиранд. аз ваня дар ин ширкат намеғалтед ҳеҷ гоҳ, чунки ширкат ҳама тарафа ин корро барои гонуи хонашин фароҳам кардааст ва ҳамин ҳама ҷиҳатоша ба назар гирифтагия ки мумкин муддатешава кор карда натонед, мумкин муддатешава харид карда натонед, барои ҳамин беҳад кора осон кардагиаст. ширкат аллакай дар тамоми ҷаҳон бигем фаъолияти худша сар кардагиаст ва танҳо дар тоҷикистон ба наздикӣ кушода мешавад. вале занҳои тоҷик аллакай регистратсия шуда маошҳои калон гирифта истодаанд. шумо ҳам метавонед ҳамроҳи мо кор кунед. рақамҳои мо дар рӯи экран, оиди кор дар ширкати атоми бинависем. мо ҳамаша хушу шумода мефаҳмонем. инчунин махсус ба занҳое ки дар аврупо ва дигар давлатҳои хориҷӣ ҳастанд, шумо дар гуфтанем ки ин ширкат қатъи Германия, Польша, Австрия, ҳама Венгрия, любой давлати Аврупо саркор дорад, доставкаш дар ҳамаи Европа ҳастад. шумо низ метавонед ҳамроҳи мо кор кунед. рақамҳои рӯи экранда бинависед. мо ҳамаша хушу шумода мефаҳмонем. дӯстони азиз, яке мегзарем ба яки мелони имрӯза. бо диққат гӯш кинен. касе ки қарған квартира харем бардури азиз, бо диққат гӯш кинен. квартираи фасони хушро гап мезанам. ин квартира десем бардури азиз қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне ки пештар анош Қурғонтепа, дар 14 микрорайон қарор дорад. дом 4 этажа панелни бардури азиз, домои битони, домои бақувватай, мисол бисёрат медонед. 4 хонага квартира дар 3 этаж қарор дорад. ремонти хона замонавӣ кардагия чхеле ки дар сурат десем ба дараҷаи олишай, фақат ҳамин пула битеу бидуро зиндагӣ ки. соҳиби квартира мега ки овсветиш пастаяни ҳастай, ҳуҷҷатош 100%. квартира бардури азиз ба чизи чораш фурӯхта мешавад. нархиш 480,000 сомон. чхеле гуфтам бардури азиз, 4 хонага квартира 3 этаж шаҳри Бохтар 480,000 сомон. касе харидор бошен, занг бизанен, арзон мекунанд. квартира афши қарор дорад дар Россия, Туловский област, город Узловая, дом 2 этажа, 3 хонага квартира, хонаҳош отдельни, 3 хонага, хонаҳош отдельни будиян, мақсад ҷидо-ҷидо. дар 1 этаж қарор дорад 68 квадратни метр. ремонти хонаҳо созай, ов, свет, газ, отопление дора, ҳуҷҷатош 100%. садик мактаб 50 метр дур будае. нарша гуфта ки 1,360,000 рубл бугӯ бардури азиз. 3 хонага дар 1 этаж, мақсад 1,360,000 рублш мега арзон мешава. соҳиби квартира мега ки алиша мешава ба квартира дар шаҳри Душанбе. марҳамат дӯстони азиз, мақсад ё мехарениш ё алиш мекунем ба квартира, занг зада маслиҳат кунед.
бардои азиз мегзарем ба як мошини фасони дига бо диққат гӯш кунед. Мошини фурӯши Toyota Verso беҳад мошинои хубане ки бардои азиз Toyota Verso соли баромадаш 2008 сӯзишвориш бензин абё мотораш 1.8 литр коробкаш механик ана 7 моҳи дига ҳуҷҷат доштаи мултирул ана старстоп ам бардои азиз дора. Мошин 7 нафарай яъне ки 7 одама дар ҳолати беҳтарин қарор дора бардои азиз. Салонаш кожаи карочи соҳиби мошин мега ки мошин фули фулай. Адрес бардоро шаҳри Бохтар, нархиш 105 000 сомон мега. касе харидор бошен арзон мешава. дӯстони азиз, эълона давом метем. касе ки бардои азиз дар канали Сауду ТЖ яъне ки бачаи очкидор подписатсия кардагӣ нестен, дар канал бардои азиз подписатсия кунен. Ҳамин канал иншоалло ки ягон рӯз замин, хона, квартираҳои арзон ба қаб мекунем бардои азизда. хулоса ин канал сохта шудага барои ҳамин чизҳои арзон. Замини арзонам меёвен, хонаи арзонам меёвен, квартираи арзонам меёвен, мошини арзонам меёвен бардои азиз. иншоалло ки ин канал результат дора. агар ягон кас реклама дошта боше, намин номарои ватсаи мада бинависем бардои азиз. чизе ки рӯй мекунен, ма рекламаш мекунам. ва бардои азиз, касе ки мода подписатсия кардагиен, ана видеои мара тамошо мекунен як рӯз пас, ина марҳамат подписчикои худам замини арзона қабул кунен. ин замине дестем бардои азиз қарор дора дар ноҳияи Дангара, қишлоқи Шаҳбори Нав, 8 сотиқ замина, 4 дархона, кайлдор, баня, фундамент шрехтагӣ, баланди бетонаш бардои азиз 1 метрай мега. свеч ҳастай овуша миёрӣ, ҳуҷҷатош қарор доштай, гирди замин ду тарафш маҳкам, ҳамсояҳо зиндагӣ дорам бардои азиз. хулоса замин ҷои зурда будай. нархш бардои азизам 30 000 сомон мега. 8 сотиқа 4 дархонара фундамент шрехтагӣ, кайлдор баняш қатӣ, нархш бардои азизам 30 000 сомон. касе харидор бошен занг бизанен, арзон мекунабо. бардои азиз, подписчикои Сауду ТЖ бо диққат гӯш кунед. мошини фурӯши Toyota Avensis беҳад мошинои хубанда. Toyota Avensis дар кузофи караван. соли баромадаш 2008 сӯзишвориш дизел, мотораш D қабрға. коробкаш механик, растамош кашидагиай. харидор фақат бардои азиз номер мехара, мезана ҳай мекуна. соҳиби гуфтагиай ки харидор фақат ба худаш номер мегира, тамом. мақсад ки я номер мегирива мешини фақат ҳай мекунӣ. адрес бардоро шаҳри Душанбеда қарор доштаи тарафи автовокзалда. нархиш 65 000 сомон мега. беҳад нархи зур будайне ки бо муомила дора мега соҳибаш. бардои азиз, мегзарем ба эълони навбатӣ бо диққат гӯш кунед. хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа, маҳаллаи Зархез. соҳибаш мега ки ҳамин круговои шаҳло камтар боло миёй, рӯ парои домои текстилдай, маҳаллаи Зархез да будай. 4 сотиқ замин, 3 дархона кардагӣ, ремонтш миёна будай, ову свеч ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, гирди хона маҳкам, дарвоза часпондагӣ, ошхона, баня, ҳоҷатхона, мирғхона дора. нархш бардои азизам 250 000 сомон мега. касе харидор бошен, камтар арзон мекадай. номарои телефонаш ҳастай бардои азиз, дар ин рақамҳо прамои занг мезанен. имо WhatsApp надоштай, фақат ҳам ки прамои занг мезанӣ, ана соҳиби хона мевардоштай. номарои телефонаш ҳастай бардои азиз, дар бар экран маълумотшам навистагиам. касе хона харенай шаҳри мисол Бохтар яъне ки Қирған, занг зада маслиҳат кунед. бачаё чавхия кофе талхабза ки ба фикрам хобот бурдисай. камкам барои ам подписчикора шӯхӣ мекунем бардои азиз. касе ки подписатсия кардаген, камкам шӯхӣ накунем намешава. хехтон медонем ку.
Квартира десен қарудро дар шаҳри Кӯлоб як хонага квартира дар 1 метр қарудро 38 квадратни метр дом навастройка квартира без ремонт коробка соҳиби квартира маълумот додааст ки квартира фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб назди роддоми Раъно Ғафур срочно гуфтагия нархиш 98 000 сомон. Касе харидор бошед арзон мешава. номерои телефонаш ҳаст, занг зада харидорро маслиҳат кунед. бачаҳо ҷа мегзарем ба 8 элони имрӯза. лайкҳоро фаромӯш накарда бошиву. И квартира десен қарудро дар шаҳри Ҳисор тарафи Шарора гуфтагиай. Духонага квартира дар 2 метраш қарудро 40 квадратни метрай. Домои пешина квартира ремонт доштаи. соҳиби квартира маълумот додааст ки хона дар Шарора доми 4 этажа бозор садик балниса мактаб такси маршрутка дар пеш хона ҳастай. ремонти хона миёна будай ай политехникум 5-6 километр дур будай. бардуи азиз, нархиш 175 000 сомон мега. касе харидор бошен арзон мекуна. пули урусшам дар бар экран нависагим. бардуи азиз, ана чӣ хеле гуфтам, шаҳри Ҳисор тарафи Шарора дай. бисёри бардураи ғарибӣ хоҳиш карданд ки квартираи арзон аз шаҳри Турсунзода бумон, яъне ки Регар бумон квартираи арзон гуфта буданд. гап нест бардураи азиз, аз ки ҷо ки мисол дар кӯраи комментарияда сухан кунед. квартираи десен қарудро дар шаҳри Турсунзода духонага квартира дар 7 этаж қарудро 75 квадратни метрай. дом навастройка квартира без ремонт коробка. соҳиби квартира маълумот додааст ки срочна квартираи фурӯшӣ беҳад зарурем дар шаҳри Турсунзода пеши ана Газпром круговои райпо гуфтагиай 7 этажа қарудро дом бучидаги овсуед ҳастай мега лифт дора. одамо зиндагӣ кардесанд. касе харидор бошен занг бзанед бо муомила мекунем. нархиш 185 000 сомон арзон мекуна. бисёри бардураам хоҳиш карда буданд ки аз шаҳри Душанбе квартираи арзон бумон. ина бардураи аз квартира десен қарудро дар шаҳри Душанбе тарафи автосентр да будай. як хонага квартира дар 2 метр қарудро дом навастройка квартира ремонт доштаи. соҳиби квартира гуфтагиай ки як хонага дар 2 метр қарудро доми 4 этажа дар автосентр ҳамаи бозорҳо наздик будай. и қадчизам дора, мақсад ки ана квартира бардураи азиз як кам тадчизам дора. вақти фурӯхтанда точкаш зурай мега корочи срочни айда. нархиш 195 000 сомон мега. касе харидор бошен арзон мешава. бо бардураи азиз, касе ки видеоро тамошо кардесен, числаи видеоро нигоҳ кунем барвақтар боша, занг бизанем. дер шида боша, занг назанем. барои ҷои ӯ квартираро фурӯхтагиай. дӯстони азиз, ебуд навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аст ки ҷое ки заминҳои арзон, хонаҳои арзон, квартираҳои арзон, мошинҳои арзон роӣ кардан ҳаракат кардам барои шуморо нарх навоша гуфтам. фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд. хая ки маъқул шид нашид барои дастгирӣ кардани канали бачаи ачкидор амӯя дона лайки бепла биҷихен. ва аз ки ҷо хона замин квартиратон дар кӯраи комментарияда бинависед, ман арзонтари уфта дар канал мемонам. агар ягон кас реклама дошта боша замин, хона, квартира, мошин, инами рақамҳои десен бардураи азиз дар WhatsApp бинависед, ман рекламаш мекунам. ва гапа бисёр намекунем то видеоҳои оянда. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша, дар ки ҷое бошен, ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. то охири видеоро тамошо кардагӣ бошӣ, агар 5 звездара биҷиқ. хай бардураи азиз.